Ассалому алейкум дӯстони азиз, соза нағзаин саломатиҳо хубай акция рафтаестай дар магазини туркӣ. Ҳамаи либосашон моли Турсияй. Марҳамат, то охири навора тамошо кунед. Ма дигар оли кодам ҳамаша нишон метиҳам. Беҳад аксияи калони хушрӯ рафтаестай қафон намонед. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11-уму 12-ум дарвоза мешава. Риади магазинҳои шишагӣ мана 41 магазин. Биёен духтаро нигоҳ кунед, аксияҳои 50 сомона доранд. Двои кочо, трой качои туркира 50 сомон кардаган, 100 сомон кардаган. Хулас беҳад интихоби либос зиёдай, ҳамаш беҳтарин сифат доранд. Мана подростковиам ҳастай, духтарона, писарона. Мана бинед, бора бинед чӣ хушрӯ. Эксклюзив бадиҷада бо малютко дабуракои хушрӯ дорана. Сумко ҳастай, платишко ҳастина акция рафтаестай духтаро қафо намонен. Кассе гирифтанияй биёен иҷада бо костюмчико ҳаст. Този бороли кода ҳамаша нишон метем. Марамат. Акцияи куртакои турки рафтаестай духтаро успет кунен 350 сомона куртачо 200 сомон шид. Нигоҳ кунен рюкзакош катия чихо хушрӯ чанд расветка дора. Бо инора медонен балерошкош джинсай, костюмчаи джинси хушрӯай. Нигоҳ кунен 200 сомон успет кунен, размерош ҳастай, метавонен дархост кунен, доставкатон мекунанд. Анами моделоям 350 буд, ҳозир 200 сомон шидагай. Ира бинен чихо хушрӯчаян, чанд фасон дора, ҳамаш 200 сомонӣ шидагай. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11-уму 12-ум дарвоза 41 магазин. Барои маълумоти бештар рақамашон ҳаст дар рӯи экран, муроҷиат кунен. Инаминоям ҳамин нарха. Ира бинен духтаро иқаи хушрӯвай. Диден 350 сомона жимпиракош катиян бо диден. Ҳозир 200 сомон шидагай. Мана иша 18 фасона, иша 18 фасон. Бовар кунен ҳам платячош хушрӯвай надидестен. Ҳам ина бо ваёш жимпиракош аҷоибай. Бинен духтарако иқа хушрӯчаян, инами безрукавкако медонен нархошон 165 170 кам набуд. Ҳозир акция рафтаестай 100 сомон кардаган. Турецки тозай, ҳам духтаронаш ҳастай, ҳам писаронаш. Марҳамат успет кунен. Ина 100 сомони иҷада бо дигар намудакошам ҳаст. 100 сомон. Размерашон чӣ хела инора? То чанд солае? А1 то 4 будай. Диден А1 сола то 4 сола як моделаш, аз як модели дигаш боша то 8-10 солара ҳастай. Хулас духтаро дархост кунен, дар ва как доставкатон мекунанд, ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11-уму 12-ум дарвоза 141 магазин. Рақамашон ҳаст барои 41 магазин, 41 магазин. Барои маълумоти бештар рақамашон ҳаст, муроҷиат кунен. Ва духтарако ира бинен иқа хушрӯчаян, акция рафтаестан турецки тозаян 350 сомон буд. Марҳамат, ина касседа даркорай. Размеро аз ами 2 сола сар карда то 6 солара ҳастай. Ина марҳамат, нархошон ҳозир 220 сомон шидагай. Турецки тозаяй. Диден фасониша. Ина як комплекти хушрӯ барои кӯдако 220 сомон. Успет кунен, биёен духтаро омада наметонен. Дархост кунен, хичон дарав доставкатон мекунанд. Ана инош боша размерои майдай ай6 моа сар мешава. Ино 200 сомонӣ шидан. Ино 320 будан, ҳозир 200 сомон шидагай. Инаи дигар намудчам ҳастай. Марамат бозори Корвон тарафи Тило бозор духтаро байни 11-уму 12-ум дарвоза 41 магазин. Риади магазинҳои шишагӣ. Марҳамат духтарако биёен. Омада наметонед, бори дигар такрор мекунем. Агар омада натонед, нависен хичон дар равакак шумода доставка мекунанд. Тройкачои фасони турки акция шидай духтарако ина успет кунен. А1 сола то 5 солара размер ҳаст. 280 сомон будан, ҳозир акцияда 180 сомон шидагай. Успет кунен, ина беҳад хушрӯ турки шушта кӯдакда мепӯшонен. Ҳеҷ намешава. Бо фасониша бинен охи чихе хушрӯчая, сифаташда гап нест. Ай 280 сомон 180 сомон шид. Омада натонед, нависен доставкатон мекунанд. Духтарако бад ҳастана ин модело. Инош чанд пулай? Ино 330 будан, ҳозир 270. Ина 330 сомон будан и тройко, ҳозир 270 сомон шидагай. Ҳозир бо кожнишам ҳаста. Инам 270. Ва иша бинен. Ина бомбирои фасон 350 сомон, ҳозир 270 сомон шидагай. Хушрӯгиша бинен. Бозори Корвон айҷа ира бинен охи чихе хушрӯай. 270 сомон. Бозори Корвон ай тарафи
ҳамаш турецки тоза. Тарафи Тилобозор байни 11 ва 12 дарвоза 41 магазин. Касе омада наметона. Иноям ами то 5 солара размер ҳастай а 1 сола. Касе омада наметона муроҷиат кунен. Бинен борошон чихе бисёрай ҳами ҳамаш да акция рафтестай. Ина чизе ки дар кораитона духтарона писарона кучон шумо да доставка мекунан. Ичанд? То 9 солара размер дорад. Ира бинен, и то 9 солара размер бидай кожаный бомбириш. И чанд пул? Нархш чанда ира? Хушруа? Ҳавай нарх. Инам аму нарх. Инам ҳавай нарх духтарако. Мана 250 сомон. 270 сомон. Тестай духтарако хушруги ира бинен. Комплектои фасони полотенца халат дорад, тапочки дорад. Ина бинен чихе хушручаян. ҳамаш турки чанд модел аиҷада нархошон 150 сомон шудагай. 250 кам набуд, ҳозир 150 сомон беҳад фасонча. Ина каседа дар корай дархост кунен, дарав доставкатон мекунан. Ана баъд новорождённый анам хе вайо ҳаста комплектакои фасон. Нигоҳ кунен, и бренд 11 та персона дора. Чанд сумай? 150 сомон. Марамад ина 150 сомон шудагай. Иноям турецки тоза. Ира бинену хе падарка бурдандам беҳтарин вариант. Баъд ино материалошон хушрувай, кӯдак да на аллергия мекунан, на ҳичи, ҳамқа хушрувай ки мулоимак роҳатай бовар кунен кӯдак да. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11 ва 12 дарвоза иҷа 41 магазин. Марамад инаи моделша бинен. Қавари духтарако хушру 41 магазин. ҳатман биёен. Ина 150 сомон. ё ки дархост кунен хичон дар равакак шумода доставка мекунан. Ина буркои ҷинси фасони турки акция шудагай духтаро 130-140 сомон будан. ҳозир боша аз ҳами чанд сола, аз 1 сола сар карда то 6-7 солара 50 сомон шудагай. бовар кунен духтаро беҳад нархи дастрас. Ина 50 сомон то 6 солара. Ира бинен ҳам духтаронаш ҳастай, ҳам писаронаш турецки тозаяй. Касе да дар курай, касе омада наметона, нависен хучон шумода доставка мекунан. Агар омадатонен биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11 ва 12 дарвоза 41 магазин. Баъд медонен духтаро бо ай 6 сола боло то 14 солара размер ҳаст ва ё 70 сомонай. Ина размерои калон дар кортон боша, бачагиш ҳаст то 14 сола. духтаришам аст на? духтаришам будай духтаро. Марҳамат, то 14 солара 70 сомон, то 6 солара боша 50 сомон. бовар мекунен турецки тоза 50 сомоне ягон ҷода ин нарх нестай. Марҳамат, успед кунен духтаро. чӣ хеле гуфтум, агар натонен хичон шумода доставка мекунан. аксияи двойкои фасони турки духтаро 70 сомон. нигоҳ кунен чихе хушручаян. мана 70 сомони успед кунен. каседа дар корай дархост кунен хичон доставкатон мекунан. леки агар омадани бошен биёен духтаром қадар хушрувай двойкачиошон ҳамаша арзон кардаган турецкиёра. мана 70 сомон. иша ишта хушрувай, иша ишта хушру. иша бинен бо чихе фасончаи 70 сомон. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11 ва 12 дарвоза мешава. ина бинен иноша байни 11 ва 12 41 магазин. яди магазинои шишагӣ. размерошон аз ами 6 моҳа сар мешава то 2 сола 3 солара. марамад бо биёен хитон бинен. ира бинен охи ҳичи намешан ин материалошон шушта мепӯшонен. ҳам духтаронаш ҳаст, ҳам писаронаш ҳаст. мана ин моделша бинен чихе фасончаяй. ва духтарако ира бинен охи чихе хушручаяй 50 сомон. мана двойкаи фасони турки акция рафтестай 50 сомон кардаган. марҳамат, ҳозир ҷада акция бисёрай ма шумода нишон метавам. бо биёен хитон ай пеш биненда бор бисёр доранд. ҳамаи ҳамино 50 сомониши турецки тоза. двойкачан ҳамаш нигоҳ куненда. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11 ва 12 дарвоза даяй 41 магазин. мана и духтаракиёра бинени қафасончаян. мана барои туҳфа бурданиен, барои кӯдакотон гирифтаниен духтаро беҳтарин вариант бовар кунен. хеле нарх ягон ҷода нестай ки турки анам хе двойкача 50 сомон боша. марамат муроҷиат кунен. ина иша ишта хушру, иша ишта хушру ҳамаша 50 сомонӣ кардаган. мана ин моделакора бинен аз ами 6 моҳа сар карда то 2 сола 3 солара размер меёбен. мана 50 сомон. бинен вариант бисёри бадай. ҳар яктиша мисол наворда нишон додан намешава.
хубтар ин ки шумо биёен инамҷа аҳамияти анда чихо бор бисёрай ҳамин магазин ҳамаи бороша арзон кардагиай эҷа куртоҳо ҳаст тройкаҳо ҳаст ки мисол 350 бо 200 сум шидагиай хулос ҳама чизаш арзонай биёен дар анами сумкаҳои фасони туркие ки 250 сомон бо духтаро аксия рафтестай нигоҳ кунен ҳамаша 150 сомон кардагиан ҳамқа хушрӯай марҳамат духтаро и дарунаш термо дора хунуки гармира хушрӯ нигоҳ медора марҳамат барои модаро беҳад хубай барои мисол оби кӯдаку дигар чи нигоҳ доштан марҳамат ина нигоҳ кунен ҳамаш 150 сомонӣ шидагиай чанд намуд вариантҳои хушрӯ дора инам ино 250 сомон буданд ҳозир аксияда нархаш арзон шид духтаро успед кунен бом бақувватаке ҳастанд ки ҳам сабукан ҳам бақувватан нархшон 150 сомон ина сиёша бинен мана изи рангша бинен чихо хушрӯ необычный фасон диден мана 150 сомон кассе сумка гирифтаняй ранги джинсая материалаш аҷоиб материалаш хушрӯай фасоншан бинен чи хелай 150 сомон барои коляска барои ҳама чи беҳад удобнияй бозори корвон тарафи тилобозор байни 11 12 дарвоза мешавад 41 магазин ряди магазинҳои шишагӣ ина модарои азиз кассе омада наметавона нависен рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен дарава как шумода чун доставка мекунанд